сабаби асосие ки ҳамин бизнес майда мемонад чия? Сабаби асосие ки бизнес майда мемонад ҳамон аст ки одамо команда намесозанд. И не могут делегировать. Мышление командной работы нест. Команда намесозанд, ёки ҳамин ба эконом мекунад. Шумо баъд ин ба эконом накунед. Ман мехоҳам ки ёд фаҳмед як чизи асосие. Ҳамин любой коре ки шумо нақс кардан ёд гирифтед, тамом любой кор. ҳамина нақс кардан ёд гирифтед, лӯши нанимат кунед ягон каса дига ҳамин кора худатон накунед. Мумкин ки 2 соат ё 3 соат худатон вақт холӣ мешавад. Мисол ҳамон одам мумкин шумо 3000 ё 5000 сомонӣ олег метед, не ки шумо ба ним рӯз вақтатон эконом мешавад. Ин ним рӯз шумо ба ёрдам мекунад ки как раз анамун панарастаёши дохода созе. Чиба ки вақт ҷудо мешавад, шумо диққататона куҷо мемонад? Развитие ба мемонед. Барои ҳамон як аз секрети асосӣ, як аз асрори асосии ҳамин муваффақият, ман китобам нависидагам ки на каждом этапе освободить себя время. То есть ҳар як этапе умрат ба худат ба вақта холӣ кардана ёд гир. Ин беҳад зарури чи? Шумо ёд гирифтед ҳамин магазина управлят кардана, вақте ки па пуррагӣ ёд гирифтед магазина управлят кардана, шумо ҳам каси нанимат кунеду ёд тед вай управлят кунад. 30% вақтатон уже холӣ мешавад. Ин 30% фикр мекунед чӣ хел дуюм магазина, чӣ хел сеюмаш, чӣ хел панҷумаш, чӣ хел стратегия фикр мекунед, развития фикр мекунед, технологичный будана ёд мегиред.